ҳеҷ не лимити барқ афсона шавад. Эмомалӣ Раҳмон эътироф кард, ки лимити барқ вуҷуд дорад. абдусаттор пирмуҳаммадзодаро мақомот пас аз расонаӣ шудани номааш боз ҳам шиканҷаву азият доданд. тоҷикистон ва ӯзбекистон маълумоти махфии ҳамдигарро табодул хоҳанд кард. ӯзбекистон 19 000 гектар заминро ба қирғизистон дода, обанбори Кампирободро гирифтанист. сокинони атрофи Кампиробод норозӣ. эмомалӣ Раҳмон, раис ҷумҳури Тоҷикистон, зимни дидораш аз нерӯгоҳи барқии Оби Норак эътироф кард, ки дар кишвар маҳдудияти барқрасонӣ вуҷуд дорад, аммо он муваққатист. 4 сол қабл зимни ба истифода додани чархаи нерӯгоҳи Роғун Эмомалӣ Раҳмон бо ифтихор эълон карда буд, ки лимит дар Тоҷикистон акнун афсона шуд. гуфта мешавад, имрӯз 24 октябр Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Норак чархаи рақами 1 нерӯгоҳи барқии Оби Норакро, ки аз соли 2019 дар таъмир қарор дошт, ба истифода додааст. маҳдудияти барқро, ки дар шаҳру навоҳии кишвар то 14 соат дар шабонарӯз идома мекунад, раис ҷумҳур истифода аз рӯзҳои мусоид хонд, ки гӯё оби обанборҳо сарфа мешаванд ва он ба хотири дар фасли сармо бо барқ пурра таъмин намудани аҳолӣ ҷорӣ шудааст. эмомалӣ Раҳмон шурӯъ аз соли 2012 на камтар аз 4 маротиба ба мардум ваъда дод, 1 ё 2 сол пас лимит дар Тоҷикистон аз байн меравад ва санаҳои онро ҳам 4 дафъа муқаррар кард. ва билохира соли 2018 эълони афсона шудани лимитро намуд. маҳдудият танҳо ҳамон сол вуҷуд надошт ва шурӯъ аз соли 2019 дубора лимит сар шуд. барқи тоҷик ҳам рӯзи 12 октябр эълон кард, бо вуҷуди пурр будани обанбори Норак эҳтимоли то баҳор нарасидани захираи об вуҷуд дорад. бинобар ин лимит ҷорӣ шудааст. мардуми Тоҷикистон аз набудани барқ дар ҳоли азият мекашанд, ки дар моҳи сентябр Тоҷикистон ба кишвари ҳамсояи Афғонистон ба маблағи $17 миллион барқ фурӯхтааст. ҳаҷми фурӯш дар моҳи октябр ҳанӯз эълон нашуда, аммо аз камтар шудани содирот ба хориҷ бинобар камбуди барқ дар дохил низ эълоне нарафта буд. одатан ҳукумат, аниқтараш оила тарҷеҳ медиҳад барқро ба хориҷ фурӯшад. тибқи иттилои манобеи Паём, маблағи барқи ба хориҷ фурӯхташуда ба ҳисобҳои офшории хонаводаи Эмомалӣ Раҳмон интиқол дода мешаванд. абдусаттор пирмуҳаммадзодаро мақомот пас аз расонаӣ шудани номааш шиканҷаву азият доданд. дар ин бора худи рӯзноманигор зимни дидор бо пайвандонаш рӯзи 22 октябр гуфтааст. дидори пирмуҳаммадзода бо пайвандонаш ҳамагӣ як рӯз пас аз нашри муҳтавои номаи пирмуҳаммадзода дар радиои Озодӣ сурат гирифтааст. ӯ дар номааш навишта буд, ки аз рӯзи аввали боздошт зери фишори равонӣ ва шиканҷа маҷбураш мекарданд, то иттиҳоми ба қавлаш бофтаву сохтаи мақомоти милисаро ба дӯш гирад. гуфта мешавад, рӯзи мулоқот пеш аз нашри муҳтавои номаи пирмуҳаммадзода дақиқ шуда буд ва он ба нашри нома ҳеҷ рабте надорад. абдусаттор пирмуҳаммадзода дар номааш навишта буд, ки зери фишору таҳдид ба гуноҳи нокарда эътироф кардааст. ӯ навишта буд 18 рӯзи азобу уқубат, изолятсияи комил, таҳдиду таҳқир ва расидан ба аъзои оилаам водор кард, ки гуноҳи накардаро ба дӯш бигирам. дар навор матни навиштаи кормандони УБОПи Вазорати корҳои дохилаи ҷумҳурии Тоҷикистонро дар бораи он, ки гӯё бо роҳбари мухолифон Муҳиддин Кабирӣ дар робитаи доимӣ будаму дар Тоҷикистон инқилобе омода мекарда бошем, зери фишори ҷисмонӣ хондам. Муҳиддин Кабирӣ, роҳбари Паймони Миллии Тоҷикистон низ зимни як суханронии худ ҳама гуна ҳамкорӣ бо рӯзноманигорони боздоштшуда, аз ҷумла ҳамкории Пирмуҳаммадзодаро рад карда гуфт, ин иттиҳоми сохтаю бофтаи худи мақомот аст. тоҷикистон ва ӯзбекистон маълумоти махфии ҳамдигарро табодул хоҳанд кард. раис ҷумҳури Ӯзбекистон Шавкат Мирзиёев бо фармони худ созишномаи байни ҳукуматҳои Тоҷикистон ва Ӯзбекистон дар бораи табодул ва ҳифзи маълумоти махфиро ба тасвиб расонд. тарафҳо 2 июни соли 2022 дар ҷараёни сафари раис ҷумҳури Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ба Ӯзбекистон дар Тошканд як созишномаи байналмилалӣ имзо карданд. хадамоти амнияти давлатӣ масъулияти иҷрои созишномаи байналмилалӣ дар Ӯзбекистонро ба уҳда хоҳад дошт. вазорати корҳои хориҷии Ӯзбекистон ва ҷониби Тоҷикистон дар бораи иҷрои расмиёти дохилии зарурӣ барои эътибор пайдо кардани созишнома огоҳии дахлдор ирсол хоҳад кард. дар шаҳри Бишкек имрӯз даҳҳо нафар ба нишони ҳимоят аз фаъолони маданӣ тазоҳурот карданд, ки мақомоти интизомии Қирғизистон онҳоро боздошт карданд.
боздоштшудагон мухолифи тарҳи созишномаи таъину аломатгузории марз бо узбекистон ҳастанд. пулис теъдоди боздоштшудагонро нагуфтааст. пештар аз ин вазорати умури дохилии қирғизистон гуфт ки парвандаи барномарезӣ ва омодагӣ барои ошӯбҳои оммавиро таҳқиқ мекунад. боздошт ва кофтукови хонаҳои фаъолони маданӣ ва сиёсатмадорон дар замоне сурат мегирад ки интизор меравад қирғизистон ва ӯзбекистон созишномаи таъину аломатгузории марзи ду кишварро имзо кунанд. расонаҳо хабар дода буданд ки ба муносибати имзои созишнома Шавкат Мирзиёев ба қирғизистон сафар мекунад. аммо баъдтар гуфта шуд ки ин сафар ба рӯзи номаълум мутаваққиф шудааст. агар ин тарҳи созишнома ба имзо расад, қирғизистон бояд қаламрави обанбори Кампиробод дар масоҳати бештар аз 4400 гектарро ба ӯзбекистон бидиҳад ва дар иваз 19 000 гектар заминро аз ҷои дигаре бигирад. Содир Ҷабборов, раис ҷумҳури Қирғизистон, гуфтааст ки созиш ба нафъи мардуми кишвараш аст. гуфтанист аз пайи эълони тазоҳуроти густардаи норозиҳо ба додани обанбори Кампиробод ба Ӯзбекистон дастрасӣ ба интернет дар Қирғизистон мушкил шуд. дар Тоҷикистон низ аз мушкилоти интернет хабар доданд. як чунин маълумот низ ҳаст ки Тоҷикистон қисми асосии интернетро ба таври қочоқ ҳамчун дасти сеюм аз Қирғизистон мехарад.